ассалому алайкум бонувон, модарон, хоҳарон ва нафароне ки тоза пайваст шудем ба канали мо. дуруду бепоён ба ҳамаи шумо азизони дилам. хушомадин нафароне ки ба канали мо тоза пайваст шудем, қадамотон болой дида хушомадин як бори дига. умедворам ки ҳаматон хубу саломатен. дӯстони азиз, пеш аз оне ки видеоро оғоз кунам, хостам ки дар ҳамин байни видеом як рекламача чихеле ки дар кино реклама мешава, марам хостам як рекламача кунам. дӯстони азиз, бонувони азиз, шуморо ширкати атомӣ ба кор даъват мекунад. шумо имкони ба берун баромадан надорин, имкони коркунӣ надорен, кӯдаки майда дорен, анами ширкати атомӣ махсус барои шумо бонувон. дар ин ширкат хариду фурӯш нест, ариза бозӣ нест, ариза бинависам кордабудром, ариза бинависам ай корбубром нест. забони немисиву русиву англисиро донистантон муҳим нест. 6 моҳ, дар муддати 6 моҳ шумо як бор харид мекунен, балои шумо намесӯзад, айзваниётон намеғалтен. кор осон аст. дар ин компанияи атомӣ 3000-4000 занҳои тоҷику узбек кор мекунанд. шумо худтон медонед бонувои азиз ки ширкати атомӣ дар рӯи ҷаҳон, дар тамоми ҷаҳон овозадор шуда, ҳатто дар олмони мо низ овозаш паҳн шуда ки занони тоҷик бисёр дар олмон кор мекунанд. ҳатто занони олмонӣ, занони дигар давлатҳо аз ширкати атомӣ бохабар ҳастанд. бонувони азиз, маҳсулотҳои компанияи атомӣ ҳамаш айгиҳо тайёр карда шуда, ҳамаш чизои фоидаовара, ягон химикат нест, химикат надора. ҳамаи аввалаш худованде, дуюмаш ки як чи сабаб мешава, иншоалло ки ҳамаи чизои фоидаовара барои дарди сар, барои камхунӣ, барои бехобӣ, барои селюлит, гастрит, барои геморрой, барои бефарзандӣ, барои мӯи сар рехтан, барои устухундард, буғумдард, ҳамаи чизош фоидаовара. аввалаш мегӯм ки худованда, дуюмаш ки як чи сабаб мешава. иншоалло барои ҳамин дӯстони азиз хоҳем пурра фаҳмидану пурра маълумот гирифтан, дар рақамҳои болои экран нависен. ватсапи хоҳарҷон монай Фотимаҷон ки дар компанияи атомӣ кор мекуна, уже соҳиби маошай, уже соҳиби чанд чизай, кисаш фақат пул дора, хонаш аз ҳама чӣ таъминай. ба ҳамин хоҳаракмон нависен, регистратсия кинен. и бо хоҳарҷонмон ба пуррагӣ маҳсулоти компанияи атомӣ ба шумо маълумот метаҳад, чӣ барои чиак, чӣ барои чӣ нест, ҳамаша маълумот метаҳад. шумо метавонед ки ба ҳамин Фотимаҷон дар ватсапшон нависен, бо пуррагӣ маълумот метаҳад. иншоалло марҳамат, нависен, регистратсия кинен, кор кинен. ба шумо бурдбориҳо. дӯстони азиз, мегзарем ака ба видеои навбатӣ. рекламаҷон тамом шид. ака видеои навбатиро бо оғоз мекунем. дар комментария дар чанд видеом нависондагӣ буд ки апаҷон, мо подписчикои нав мехоҳем ки бо шумо шинос шавем. албатта чаро не, шиносшавӣ бо ҷони дил. номам Иродаҳа, ай шаҳри Душанбеюм, соҳиби 3 духтар. шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. ҳозир ба фикрам ки Шомансор шудага, барое ки ман 7 сол нестам, ҳам хел овоза шуда буд ки ноҳияи Рӯдакӣ нимаш дар Шомансор гузашта, шаҳрда гузашта. соҳиби 3 духтар ҳастам, худора шукр. 3 духтар, алҳамдулилло, 2 набира, домод, худора шукр. мо оилавӣ дар ин ҷо ҳастем, оилавӣ омадагием. духтари калоним шавҳар дорад дар шаҳри Нюрнберг. худам дар шаҳри Минден зиндагӣ мекунам. духтаракам мактаб мехонанд дар ҳамиҷа. ай синфи якимишон мактаб мехонанд. алҳамдулилло, забони олмонишон беҳтарин, бе аксент гап мезананд. худора шукр. алҳамдулилло.
бо чӣ гуфтанӣ будам ки худоро шукр ки хай забони олмониро мехонанд, забони исломиро мехонанд. Худоро шукр, ҳам ба воситаи интернетӣ дарс мегиранд, дарси исломӣ, ҳам бо рӯзои шанбе масҷид мебарам. Шанбею якшанбе буданд, ҳозир рӯзои шанбе фақат мебарамшон, барои ки якшанбе вақт нест, вақт каме сар мешӯянд, саршӯвӣ, либосшӯвӣ барои ҳамон вақти камтаре, бо рӯзо калта кашида ягон чиро успед намекунем. Барои ҳамин дар як ҳафта як бор масҷид мераванд ва дар як ҳафта ба воситаи интернетам як бор дарс мегиранд. Ногуфта намона ки дарси интернетишон рӯзи интернет ки мегиранд рӯзи якшанбе, барои қайд рӯзи якшанбе масҷид рафта наметавонанд, дарси чира исломишона интернет мегиранд. Хай дӯстони азиз, хай камеам буд ба фикрам ки маълумот додум. Дар шаҳри олмонем, худоро шукр, курс хондам, тамом кардам. Забони олмоним он қадар нағз нест, хай гап мезанам, ягон ҷо бирамам бе переводчик хай ҳамо каму беш мефаҳмонам, гап мезанам. Курс хондагиам, чанд курс хондагиам, худоро шукр. 7 сол мешавад ки дар олмон зиндагӣ мекунам. худоро шукр, ягон чӣ кам нестам. алҳамдулилло, беҳисоб шукронаи худованд. Аввалаш ки шукри худованд мекунем ки то ин дам соат зиндаву саломатем, тани солим дорем, ақли расо дорем, худоро шукр. Пои барав дорем, даст дорем, чашми бино дорем, гӯши шунаво дорем. худоро шукр, алҳамдулилло ки ин қануш неъматҳоро барои мо ато фармонда. худоро шукр ки фарзандакҳои солим дорам, набиракҳои солим дорам. худоро шукр. Хай дӯстони азиз, хай камеам буд ки маълумот додам. Дӯстони азиз, ҳар ки иҷа боша, мо хӯроки обеда хӯрдем. Чиқаде ки дар видео дидем, мо обед кардем. Баъди обед хостам амиҷа як торти саросимагӣ кунам, барое ки вақт гарм буд, тобистон ки буд, тобистонам буд, агар гарчанде гарму салқин буд, се равно тобистон охе масалан чизои ширинӣ кам мефурад, фақат ами нӯшокиҳои хунук мехӯрӣ, мороженое мехӯрем, хеле чизо мехӯрӣ дига. То гап дар ҳамин тобистон як бор кардам ё 2 бор кардам. Барои мо хостам ки як торти ҳамихел чи осонака кунам барои духтаракҳоро, торт бихӯранд. намиҷа торт бихтестам. Дӯстони азиз, як саволи дига шида буд амиҷа, барои духтаракон пурсида буданд, духтаро чанд солаанд. духтаром ядаш 12 сола, ядаш 13 сола. алҳамдулилло, худоро шукр. дӯстони азиз, раҳмати калон барои дастгирӣ, барои комментариҳои хуб. Ба худо вақте ки медорам поёни видео комментариҳоро мехонам, комментариҳои хубу беҳтаринама қабат курта мепӯшам, ҷома мепӯшам. Чиқаде ки тоҷикон мегӯянд ҳамиқа хурсанд мешавам. ҳами комментарияи хуб одамо бо як энергия метавад, одамо як бо мотиватсия метавад. Одам мехоҳад ки бо тез ҳами видео кунад, тез дар ҳамон видеои ҷолиб кунад. ба худо ҳам комментариҳоро медорам, мехонам, ҳам хурсанд мешавам. мегӯям ки тез видео кунам, ҳар рӯз видео кунам. барои мо дӯстони азиз, раҳмати калон ба ҳаматон, раҳмати Аллоҳ барои дастгирӣ, барои комментариҳои хуб, барои суханои беҳтарин, барои дуои беҳтарин ки мара дар мулки ғарибӣ намепартоянд. медонам ки бисёриётон мисли ман ғарибен. худованд ҳаматона дар пушти паноҳш нигаҳбон боша, ҳифз кунад. раҳмати Аллоҳ як бори дига барои дастгирӣ, барои комментариҳои хубу беҳтаринтон, барои комментариҳои хубе ки мара метен, дуои хубе мара метен, ма бо як мотиватсияи хубу беҳтарина мегирам. дӯстони азиз, медонам ки ҳаматон дӯст дорен, шинос дорен, хешу табор дорен. мехоҳам ки ҳам видеома поделиться кунем. писандтон омад видеома поделиться кунем, видеома тамошо кунем, подписаться кунем, нагзаронда лайка бумонем, комментариҳои хуб, фикру ақидаотона дар
پایان ویدیو نویسین. و همین دوستان عزیز با شما خداحافظی میکنم. خدا همتون نگهبان باشه. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين دي، أنت عند الحب دي، أنت هذا صفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك نور الله فجرا جدا بعد العسر يسرا ربنا ألاق قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي، أنت للعينين دي، أنت عند الحب دي، أنت هذا صفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك هو رسول الله محمد، هو حبيب الله محمد، هو الشفاء والجاه وخير خلق الله. هو رسول الله محمد، هو حبيب الله محمد، هو الشفاء والجاه وخير خلق الله. يا إمام المرسلين يا صادق يا أمين، عايشة أنا بهداك يا سيد الثقلين. ساكن في روحي وقلبي وادعي وأقول يا ربي أنول شرف رؤياك وأوصف لنا حبي. هو رسول الله محمد، هو حبيب الله محمد، هو الشفاء والجاه وخير خلق الله. هو رسول الله محمد، هو حبيب الله محمد، هو الشفاء والجاه وخير خلق الله. هو رسول الله محمد، هو حبيب الله محمد، هو الشفاء والجاه وخير خلق الله. يا إمام المرسلين يا صادق يا أمين، عايشة أنا بهداك يا سيد الثقلين. ساكن في روحي وقلبي وادعي وأقول يا ربي أنول شرف رؤياك وأوصف لنا حبي.